президенти тоҷикистон эмомалӣ раҳмон рӯзи 16 январ соли 2024 дар таркиби ҳукуматаш як силсила тағйироти кадрӣ ба амал овард. аз ҷумла раиси бонки миллиро бо се муовинаш, раиси амонатбонк, раиси кумитаи ҷавонон ва варзиш, президенти академияи миллии илмҳо, ректори донишгоҳи миллӣ ва ёрдамчии аршад дар масоили иҷтимоиро иваз кард. аз ҷумла ҳоким холиқзода аз мақоми раиси бонки миллии тоҷикистон барканор ва ба ҷои ӯ фирдавс толибзода, ки то имрӯз муовини аввали раиси бонки миллӣ буд, таъин шудааст. ҳоким холиқзода бо фармони дигари президент муовини аввали сарвазир таъин шуд. ин курсӣ як сол боз аз замони раиси вилояти хатлон таъин шудани давлаталӣ саид холӣ буд. бо фармони президент алиҷон салимзода, писари раиси собиқи вилояти хатлон, аз вазири собиқи нақлиёт абдулҷалол салимзода ва фирӯз шарифзода, писари вазири собиқи умури дохила ҳумиддин шарипов низ аз мақоми муовини раиси бонки миллӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан озод шуданд. аммо агар фирӯз шарифзода ба вазифаи баландтари муовини аввали раиси бонки миллӣ таъин шуда бошад, алиҷон салимзода бо сироҷиддин икромӣ, ки то имрӯз раиси амонатбонк буд, ҷойиваз карданд. салимзода раиси амонатбонк таъин шуд ва икромӣ дигарбора ба мақоми муовини раиси бонки миллӣ омад. ҳамин тавр эмомалӣ раҳмон рӯзи 16 январ эмомалӣ насриддинзодаро бо як фармонаш аз мақоми ёрдамчии президент оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа озод карда, бо як фармони дигар ректори донишгоҳи миллии тоҷикистон таъин кард. қобилҷон хушвақтзода, ки то кунун ректори донишгоҳи миллӣ буд, ба ҷои фарҳод раимӣ президенти академияи миллии илмҳои тоҷикистон таъин гардид. фарҳод раимӣ бошад бо қарори ҳукумат раиси кумитаи нафтаъсис оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёна ва касбии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шуд. ба ин тартиб таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ аз вазорати маориф ва илм ҷудо карда шуд. абдулло раҳмонзода, ки то кунун раҳбари кумитаи ҷавонон ва варзишро бар дӯш дошт, ба ҷои эмомалӣ насриддинзода ёрдамчии президент оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа таъин гардид. ба ҷои раҳмонзода гулаҳмадзода зулфиқор аҳмадӣ раиси кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шуд. ҳамчунин мирзо хуршед бо қарори ҳукумат аз мақоми муовини якуми раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ озод карда шуда, бо фармони президент директори агентии инноватсия ва технологияҳои рақамии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон таъин карда шуд. ҳамин тавр бо фармони президент олими шинохтаи мардумшинос дилшод раимӣ, намояндаи доимии ҷумҳурии тоҷикистон дар назди созмони милали муттаҳид оид ба масъалаи маориф, илм ва фарҳанг таъин карда шуд. намояндагии тоҷикистон дар юнеско ба тозагӣ таъсис ёфтааст. эмомалӣ раҳмон рӯзи 16 январ ҳамчунин бо судури чанд амр содиқ шоназаров, сайфиддин сироҷзода ва сабуат муқимиро ба сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаҳои сар мушовир ва мушовири ёрдамчии президент оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ озод карда, ба ҷои шоназаров саидзода исфандиёр, мушовири калон ва ба ҷои сироҷзода ва муқимӣ саидмуродзода хурсанд ва холиқзода ҷонибекро мушовири бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон, мушовирони бахши ёрдамчии президенти ҷумҳурии тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ таъин кард.